салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако навори имрӯз аст анами намуд ипекои бесанг. Ҳаматон бесанг мепурсиден. Ина духтаро ипекои тоза купра ипек. духтарако нигоҳ кунен чихе качестваш хушрӯй дар ми наворам даже маълумай. Ина малина цвет. Айни духтарако ай ҳозир аст цветко шабор нишон тием. Айни духтаро киртай хидмат дидагиан чанд касатон медонен. Беҳад ипеки хушрӯй качестваш да гап надорам. 3 метршон духтаро кадомеш мақлай 350 сомонӣ. Ина оранжевый цвет мепурсиден. И дига гулай духтаро гулошон ҳар хела омадистай. Ай ҳамаш қариб 4 та 5 та ранг дорем. Боз мо як бор дига хушрӯй кардан нишон метием то на. Ина хушрӯй. Ина сиёҳ ипек мепурсиден духтарако ипеки сиёҳ. Кадомеш мақлай ҳамаш нарх хушрӯй хелай. Dastavka qati kor mekrem dixtaro na shoti dastavka WhatsApp da navisen 350 somon 3 metr dixtaro aish apam kadagi ay kabuta sirxish man kadagi ama sirxish kadama dedim bunu dedi ina malina цвет dixtaro tigr chaka chxilna ajoyib bod kачество zebra bday 3 метр 350 сомонӣ нархи як донаш каси обтоби мегире ай 5 та зиёд бо ячак арзон мекунем духтаро сифат шака бо бомбай тёмнасемни на духтарако ай туркиё диде духтарако баъд ипек омадаге бо ранги аҷоибот фасон ирам ҳамчунин 3 метр 350 сомон ранги сабзай ҳозир як малина дига нишон метем ирам аҷоиботи бадай диден 3 метр 350 сомон ниҷада расветкош беҳад бисёр диден духтаро ҳамаин боро духтаро ҳастай ҳозирашда касе успед кард харидорӣ кард марҳамат хошмандо WhatsApp данаст ина ранги сирхи бардови баландам дорем духтаро фирӯза чанд омадай ранги талхабарг дорем духтаро оранҷеви сиёҳ хулас вибри калон тамом шуда ҷавӣ кадагиам